ҳар рӯз ба ин хона ки дароям ба акси падарат нигоҳ мекунам, бо ӯ гап мезанам. ба ӯ гуфтам ки ҳасан писарат дар маҳбас аст, на аз барои фиребу найранг, на аз барои хиёнат. гуфтам ки ҳама дар ҷомеа шағол шуданд. он қотили бешарафро дидӣ? маро куштан мехоҳар. полковник, мо мехоҳем ки шумо раҳо шуда дастаи худатонро ташкил кунед. майёр Кан ҳамроҳат дар зиндон буд, ӯ ҳам баромад? бале қомандон. намедонем ки фардо чӣ шуданаш мумкин. мо бояд омода бошем. мо бояд бомбаро ба минтақаи худ бурда расонем. силсила филми нав бо номи ҷанговар рӯзҳои наздик бо сифати баланди Full HD дар канали ютуби Нурангез филм.